салом алейкум дӯстони азиз, умедворам хуб ҳастед. барои қимор модарои азиз, шуморо чӣ бало зайгӣ аст? исоқов аю беха тв муҳаммад тв ваъда додан ки агар 7000 рубл да билет бихарӣ, як айфони 16 Pro Max падарка, ёки 15000 да чек рӯи ки билет бихар, ду айфони 16 Pro Max оригинал падарка. ира айдуну шорӯи канан ки исоқов аю занг биза, як дуна айфон чанд сумай? 7000 чанд. агар 20 та бихарӣ 5 та падарка. ман дар канали Ояндаи миллат монда ҳастам. ҷабридо беяд бисёри бад ҳастанд. ҳастаи бародарое ки ҳамватаноне ки 2 моҳ пеш билет харидагӣ ҳастанд. имина беха тв машини. ку телефоно. ин реклама аст дӯстони азиз. тамом пешон 18-20 коробкаи холии айфона дидесен, ҳамаш реклама кеса, дар сайтои ҳамаш ҳаст. модарои азиз, бас кинед. шикаст додани беха тв ва муҳаммад тв ин шикаст додани бандитизм аст. бандитизм як решаи терроризм аст. хадиден ду рӯз пешум омаданд ванҷиё. ҳамаи мо медонем ки ҳастанд ванҷиё. ман мехоҳам доказат кунам имена бародари Бастыркинда и амнияти ҷумҳурии Tojikistonda. имена ӯ одамоеро ки хушона бачаи кӯча мегиранд, мегӯянд ки мо қонуна задагием, моро ванҷӣ мегӯянд, бо кличка доштем. ҷалолбек ванҷӣ, интизор шав. номард, нахоти 6 нафара рӯй кунӣ. ояндаи ту ранги ояндаи бародарат мешавад. интизор шав. як ҷаҳон ташаккур ҳамватанони азиз.